баъди фаъолияти волонтерӣ ҳангоме ки 1-2 соати дигар боқӣ мемонад то вақти шом, зуд ба китобхона меравам. Дар китобхона то соатҳои 7 мешинам ва ҳангоме ки аллакай шом мешавад, духтар будан медонед ин камтар мушкилие дорад, зеро ки метарсам дар ҳангоми шом будан ба берун бароям. Метарсам ки ягон кас ягон гапи қабеҳ, сухани қабеҳе ба ман нагӯяд, ягон коре накунад ки маро изо диҳад, шарм доронад ва ҳамин асосан ҳамин албатта ҳаст дар ҷомеа. дар кадом ҳолатҳо масалан изҳори хушҳолӣ мекунед ки шумо духтар ҳастанд, шумо эҳтиром мекунанд? Медонед, ба ҳангоме ки ҳам то ба нақлиёти ҷамъиятӣ дароям, аллакай камаш се бача аз ҷояш мехезад ва ҷо медиҳад. Хушҳол мешавам ки ман духтар ҳастам ва онҳо ҷо медиҳанд. Дар байни мардум суханҳое ҳастанд ки духтар моли касе аст. Ин медонед бисёр ба ман ғазабамро меорад ки барои чӣ духтар моли касе ҳаст ва набояд ки барои духтар ягон хона гирифт ва ягон чизе мерос гузошт, ягон тӯҳфа кард, ягон хонаро ягон чизеро. Дар баъзе оилаҳо маҷбур мекунанд ки духтар барвақттар шавҳар кунад, зеро ки то духтар ҳоли нашукуфта аст, ҳамто ки ба 18 даромад, ӯро бояд ки ба шавҳар диҳанд, зеро ки ӯ набояд дар бораи ояндаи худ фикр кунад, балки дар бораи танҳо оилаи ояндаи худ фикр кунад, на ин ки ба ягон коре машғул шавад. Дар ҷомеаи мо ба занҳо намемонанд ки дар баъзе оилаҳо ба занҳо намемонанд ки ба кор машғул шаванд. ҳолатҳое ҳаст ки ман худам вохӯрда будам. Ин ҳангоме ки ман мактабро хатм кардам, синфи 11 буд. Ба якчанд ҷойҳо, ба якчанд донишгоҳҳо экзамен супоридам ва хушҳолона гузаштам. Ҳангоме ки ба падару модарам рафта гуфтам ки ман донишҷӯ шудам, ба донишгоҳи Москва рохат гирифтам, падару модарам гуфтанд ки духтарам, агар ту бача мебудӣ, майлаш иҷозат буд, рав ба ҳамон донишгоҳ, рав хун, аммо аз он сабаб ки ту духтар ҳастӣ, фикр кун ки мардум чӣ мегӯяд. Албатта мо розӣ ҳастем, мо мехоҳем ки ту инкишоф ёвӣ, руст кунӣ, аммо ки мардум чӣ мегӯяд? Ин чизҳо яъне ҳаст? Албатта ҳаст ва на танҳо дар оилаи мо, балки медонам ки якчанд духтарони дигар умуман дар Тоҷикистон ҳам гуфта мумкин. Яке аз нобаробарие ки дар байни писарон ва духтарон ҳаст, ин бисёртар интихоб кардани бачагон ба ҷои корӣ. Мисол фикр мекунанд ки ин духтар аст, ин аз ӯҳдаи кораш намебарояд, гуфта фикр мекунанд ва бисёртар бачагонро ба кор қабул мекунанд, ҷалб карда мешаванд.